салом дӯстон, баъд аз чанд рӯз дар кишвари Ӯзбекистон чемпионати Осиё байни ҷавонон то 23 сола баргузор мешавад. Тавре маълум аст, мунтахаби олимпии Тоҷикистон ба ин мусобиқа роҳат гирифта тавонист. Олимпичиёни мо дар шаҳри Гулистон омодагиҳои худро барои иштироки фаъол дар мусобиқа мегирифтанд. Аслиддин Ҳайбуллоев ҳамчун иҷрокунандаи вазифаи сармураббӣ мебошад. Мутахассиси дигари тоҷик Мубин Эргашев бо сабаби беморӣ ба ин даста кӯмак карда наметавонад. Аслиддин Ҳайбуллоев аллакай корҳои худро дар даста шурӯъ кард. Гап на танҳо сари машқу тамринҳои оддӣ меравад. Ин мутахассиси тоҷик бар баробари ҷавомади таълимию тамринӣ ҳамчунин ба интизом аҳамияти муҳим медиҳад. Ӯ намехоҳад ҳам ту ба Ӯзбекистон рафта танҳо барои расмият бозӣ кунему баргардем. Сармураббӣ бо рондани як бозингари хуб дар тими миллӣ бисёр муҳокима шуд. Имрӯз мо дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Аз шумо мисли ҳарвақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъз душнед, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, чӣ хеле ки гуфтем кулминатсияи Евроҷумҳур ба хотимаи худ наздик аст. Бозии асосии мавсим моро рақобати шадид байни Ливерпул ва Реал Мадрид интизор аст. Дастоҳо дар ҳолати хуби варзишӣ қарор доранд ва моро рақобати ҷолиб интизор мебошад. Оё Салоҳ метавонад қасдиашро аз финали 2018 гирад? Тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Яке аз шеъраҳои маъруф дар футболи кишвар Рустам Соиров ҳамлагари ҷавон шабгард будааст. Ҳуҷумкунандаи ҷавон тибқи хабарҳо барои дер баргаштан ба базаи мунтахаби 23-солаҳои Тоҷикистон аз даста ҷавоб дода шуд. Акнун Рустам бо тими 23-солаҳои Ӯзбекистон намеравад. Интизом дар ҷойи аввал меистад. Ин албатта хабари расмӣ нест. Тасдиқ кардани он то баромадани маълумоти расмӣ хеле душвор мебошад. Аммо то шамол набошад, дарахт намеҷунбад. Агар чунин маълумотҳо пайдо шуданд, пас асос ҳам доранд. Воқеан ҳам чӣ гапе дар байн гузашт? Рустам метавонист ҳамлагари асосии мунтахаби олимпӣ бошад. Ӯ дар чемпионатҳои Осиё бозии хуб нишон дода метавонад. 16-солаҳои моро соли 2018 то финал бо голҳои зебо бароварда буд. Аммо ин ҳам факт аст, ки вақтҳои охир бозии Рустам заифтар ба назар мерасад. Дар Истиқлол ҳам нақши ҳамлагари асосии марказиро ба ӯ надоданд, ба мунтахаби асосӣ ҳам даъват нашуд. Шояд мушкилиҳои Рустам психологӣ бошанд. Ба ҳар ҳол, агар воқеан Соиров ба Ӯзбекистон наравад, ин мушкилии ҷиддии кадрӣ хоҳад буд, вале интизом яке аз омилҳои асосии муваффақият мебошад. Неймар дар дастаи ПСЖ акнун ба истилои маъмул абуза шудааст. Ҳама мехоҳанд аз ӯ халос шаванд. Гапи асосии маоши бузурги ӯ мебошад. Футболбози бразилӣ дар як сол 35 миллион евро мегирад. Баъд аз имзои шартномаи нав бо Килиан Мбаппе ин маблағро ба Неймар додан хеле душвор мебошад. Ин метавонад аз ҷиҳати молиявӣ дастаи шаҳри Парижро дучори душвориҳои бузург бо қоидаҳои ферплей кунад. Фаромӯш набояд кард, ки соли гузашта ПСЖ барои нигоҳ доштани Неймар дар ҳаят ҳамаи он корҳое, ки имсол барои Мбаппе кард, анҷом дода буд. Шартномаи ӯ тамдид карда шуд. Акнун ӯ тибқи қарордоди худ 3 соли дигар бояд дар Париж бошад. Ва аммо ҳамон 35 миллиони ӯ дар як сол ҳеҷ касро дар Париж ором гузошта наметавонад. Директори варзишии ПСЖ Леонардо аз вазифаи худ мепарад. Рӯзои наздик мутахассиси дигар Луиш Кампуш ин вазифаро мегирад. Ӯ нақша дорад, ки ПСЖро ҷавон кунад. Барои ташкили чунин даста ӯ мехоҳад аз ҷавонон истифода кунад. Нафари асосии Мбаппе мешавад ва пасон бозингарони дигар ҳам ҷалб хоҳанд шуд. Неймар метавонад дастаи нав кобад. Айни ҳол гуфта мешавад, ки яке аз талабгорони асосии ӯ Челси шудааст. Мулкдори нави даста Боули мехоҳад ин футболбозро ба сафи ашрофзодаҳо ҷалб кунад. Лондониҳо бовар доранд, ки ин футболбоз метавонад як тозагӣ ба бозии онҳо бахшад. Як оташаке, ки дар мавсими ҷорӣ ба Челси дар финалҳои мағлубшуда намерасид, ин маҳз бозингаре мисли Неймар бо ҳаракатҳои ғайриқуллабии худ буд. Барои Алваро Марата дар дастаи Ювентус дигар хӯрок нест. Баъд аз омадани Душан Влахович, ин футболбоз дар хатти ҳуҷум дигар нафари дуюм ҳам ба ҳисоб намеравад. Дастаи Атлетико, ки Марата ба он тааллуқ дорад, аз ин бозингар рӯй гардондааст. Онҳо новобаста аз рафтани Суарес ба ин футболбоз таваҷҷӯҳ нахоҳанд кард. Бозингари испанӣ ба Англия меояд ва корномаи худро дар Албиони Туманолу идома хоҳад дод. Чунин хабарҳо вақтҳои охир хеле зиёданд. Ӯ қаблан дар Челси бозӣ карда буд, аммо он саёҳатро наметавон таҷрибаи хуб гуфт. Ва аммо Челси табиатан
Милан бо ҳамлагарони марказӣ мушкилӣ дорад. Айни ҳол дастаи дигари шаҳри Лондон Арсенал дар талоши ҷалби футболбози хатти ҳамла мебошад. Онҳо ба Лигаи Чемпионҳо набаромаданд ва ин барои ба ҳаят овардани ҳамлагарони сафи якум мушкилӣ ба бор овардааст. Аз ин рӯ ба ҳуҷумкунандаҳои сафи дуюм мутаваҷҷеҳ шудаанд. Гап сари он меравад ки Марата дар задани голҳо ва истифодаи имкониятҳои голзанӣ мушкилии ҷиддӣ дорад, вале ӯ дар прессинг яке аз беҳтаринҳо мебошад. Артета ба чунин ҳамлагарон ниёз дорад. Барои ҳамин ҳам мо зуд хабарҳоро дар бораи таваҷҷӯҳи Арсенал ба Жезус ва ё ба Марата мешуноем. Тибқи маълумотҳо нархи ин трансфер метавонад 30 миллион евро бошад. Атлетико аз ин қадар маблағ барои ҳамлагаре ки барои худаш лозим нест даст нахоҳад кашид. Луис Суарес ҳамлагари асосии Ливерпул аз соли 2011 то соли 2014 метавонад ба Премер-лига баргардад. Бозингари мазкур айни ҳол агенти озод шуд. ӯ то ҳамин дам дар Атлетико Мадрид бозӣ мекард ва аллакай бозии охирони худро дар сафи мадридиё баргузор кард. Мухлисони ин дастаи шаҳри Мадрид дар бозии охирини ҳамлагари уругвай ба ӯ изҳори ташаккур мекарданд. Маъз ӯ соли гузашта Атлетикоро қаҳрамони Испания кард. Голҳои муҳимтарини ӯ ба дастаи Диего Симеоне кӯмаки бузург карданд ва даста дар ниҳоят қаҳрамон шуд. Акнун ӯ дар андешаи ояндаи худ мебошад. Тибқи маълумотҳо дар Премер-лигаи Англия ин бозингарро собиқ ҳамдастагонаш Стивен Ҷерраф ва Филиппи Каутино интизор ҳастанд. Онҳо айни ҳол яке ба ҳайси сармураббӣ ва дигари ба ҳайси яке аз бозингарони асосӣ дар дастаи Астон Вилла кору фаъолият доранд. Луис Суарес метавонад ба онҳо пайваст шавад. Бирмингемиён нақша доранд ки соли оянда барои рохати мусобиқаҳои аврупоӣ мубориза баранд. Дар ин кор Суарес ба онҳо кӯмак хоҳад кард. Астон Вилла ният кардааст ки бо Суарес то соли 2024 шартнома ба имзо расонад. ҷонибҳо гуфтушунидро аллакай оғоз кардаанд. Мамин тамом. Боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обунашдаро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.